салом, манзуратон барномаи хабар барои ту бо шумо ман Солеҳ Нуралиев. имрӯз дар бораи якчанд телефонҳои маълумот медиҳем ки аз ҷониби корбарон зиёдтар тавсия шудааст. вале аввалан як хабари кӯтоҳ аз Samsung. Samsung Holidays Neo G8-ро муаррифӣ кард ки аввалин монитор бо сифати 4K UHD дар ҷаҳон маҳсуб мешавад. бо гузашти тақрибан 6 моҳ аввалин монитори 240 Гц 4K ҳанӯз ба бозор ворид нашудааст. Samsung дар Twitter паём гузоштааст ки монитор ба зудӣ дастрас хоҳад шуд, вале ишорае дар бораи сана вуҷуд надорад ва нарх низ ҳанӯз номаълум боқӣ мемонад. бо вуҷуди он дастгоҳ бешубҳа арзон нахоҳад буд. акнун бармегардем ба телефонҳое ки зиёд тавсия шуданд. ҷои якум Tecno Spark 7 32 гигабайт хотира ва 2 гигабайт хотираи фаврӣ. беҳтарин смартфони зери 10 000. нархаш аз 10 000 рубл шурӯъ мешавад албатта ва моделаш моҳи июли соли 2021 ба фурӯш баромад ва аз рӯи баррасиҳо дар Яндекс Маркет 80% корбарон баҳои 5 ва 93% тавсияҳо барои харидории ин телефон доданд. ҷои дуюм Realme 8 128 гигабайт беҳтарин смартфон зери 20 000 рубл. нархаш аз 18800 рубл шурӯъ мешавад. ҷои сеюм бошад Xiaomi 11 Lite 5G NE 128 гигабайт ба 6 гигабайт хотираи фаврӣ. беҳтарин смартфони зери 30 000 рубл аст. вориси модели моҳи майи Xiaomi Mi 11 Lite бо протсессори пурқувват моҳи октябри соли 2021 ба фурӯш баромада буд. айни замон аз кадом намуди смартфон истифода мекунед ва номи онро ҳатман дар комментария мунтазирем. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев, чӣ гуне ки аввал гуфтам, ва ин буд барномаи хабар барои ту. то барномаҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр.